هم در نزد خلق خیش که همچو راه بختش همچو شیر مادران باشد. ҳалли масъалаҳои иҷтимоӣ яъне соҳаҳои илму маориф ва тандурустӣ ҳамеша дар меҳвари сиёсати давлату ҳукумати мамлакат қарор дорад. барои беҳтар кардани сатҳу сифати таълим дар ҳама зинаҳои таҳсилот ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон тамоми шароити заруриро муҳайё намудааст ки дар ин раванд масъулияти падар-модар, аҳли ҷомеа ва омӯзгоронро мебояд боз ҳам баланд бардошт. бо мақсади боз ҳам беҳтар кардани сифати таълим дар паёми соли гузаштаи президенти мамлакат ба маҷлиси олӣ солҳои 2020-2040 солҳои омӯзиш ва рушди фанҳои риёзӣ, дақиқ ва табиӣ дар соҳаи илму маориф эълон гардида ва ҷиҳати татбиқи ин ташаббус аз ҷониби ҳукумати мамлакат нақшаи чорабиниҳо барои солҳои 2020-2025 қабул карда шуд. пеш аз ҳама мо баъзаи моддии техникӣ аз муассисаҳои томактабӣ махсусан аҳамияти аввалин дараҷа ба тайёр кардани кадрҳои омӯзгорӣ сифати таълимро беҳтар гардонем, сифати тайёр кардани кадрҳои омӯзгориро баланд бардорем. илова бар ин пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалироҳмон дар паёми имсолаи худ ба маҷлиси олӣ зарур шуморид ки ба хотири боз ҳам бештар ба омӯзиши илмҳои риёзиву дақиқ ва табиӣ ҷалб кардани наврасону ҷавонон, олимону муҳаққиқон ва устодону омӯзгорон ҳамасола озмуни ҷумҳуриявӣ зери унвони илм фуруғи маърифат гузаронида шавад. ёдрас мешавем ки озмунҳои қаблӣ аз ҷумла тоҷикистон ватани азизи ман ва фуруғи субҳи доноии китоб аст як нуқтаи бисёр муҳимро собит намуданд. масалан дар байни наврасону ҷавонон истеъдодҳои нодир ба воя расида истоданд ки дар рафти озмунҳои мазкур онҳо худро хуб нишон дода тавонистанд. дар ин миён доир гардидани озмуни ҷумҳуриявӣ илм фуруғи маърифат як гоми муҳиме барои пешрафти ҳаёти боисботи аҳли ҷомеа мебошад. маълум аст ки бо пешрафти илмҳои дақиқ зиндагии ҳаррӯзаи шаҳрвандони мамлакат тағйир меёбад ва ҳамчунин ба дастёбии насли наврас ба илму истеҳсолот аҳамияти муҳимеро касб хоҳад намуд. таҷрибаи давлатҳои пешрафтаи ҷаҳон аз он ҷумла ҷопон ки ин давлатро аҳли ҷаҳон чун шоҳаншоҳи олами техникӣ меноманд қобили зикр аст. гуфта мешавад ки ҷопониҳо баъди харобиҳои зиёде ки дар замони воқеаҳои фоҷиабори хиросимаву нагасакия дар ин давлат рӯй доданд тамоми дороиҳо ва пулу сарвати худро танҳо барои пешрафти соҳаҳои илмҳои дақиқ ва дигар соҳаҳои маориф ва тандурустӣ таҳия ва амалӣ намуданд ва ҳосили пешрафти ин соҳаҳоро баъд аз солҳои 80-уми асри гузашта то ба замони ҳозира чун давлати мутараққии ҷаҳон ва истеҳсолкунандаи беҳтарин молу маҳсулоти техникии сатҳи байналмилалӣ дар ҷаҳон шинохта шудаанд. пас мебояд гуфт ки озмуни ҷумҳуриявии илм фуруғи маърифат василаи муҳимест ки тамоми хонандагон ва падару модарони онҳо ва ҳайати касбии омӯзгорони мактабҳои ҷумҳуриявиро вазифадор менамояд ки аз имтиёзҳои дар ин озмун пешниҳодшуда самаранок истифода бурда дар пешрафти сатҳи моддиву маънавии фарзандони худ ва насли ояндаи ватани азизамон тоҷикистон саҳми босазои худро гузоранд. иброҳими неъмат, соҳроби назар, хабар.